тамошобинони азиз, дар иҷа бошад ман мехоҳам барои шумо материалҳои бамбука нишон диҳам, халатвориҳора. Ино беначосанд, вале ғафсаканд. Ина марҳамат, ино барошон 2 метр зиёдтаракай ва 1 метри нархаш. Ина нигоҳ кунед чӣ гулош хушрӯай. 1 метр нархаш 40 сомон, агар хато накунам 40 сомон. Беҳад фасонак, хушрӯак. Барои халат касе мехоҳад барои хичон халат духтан ё ин ки ягон киртаи ғафсак духтан, метавонед биёед. И видео аз корвон тарафи пажарка 012 якм ряда якм ряди оптовӣ. Ҳамин ряди паплин фурӯшо биёед. Дар амҷа анамин намуд материалҳо фурӯхта мешава. 1 метрш 40 сомонӣ. Ина аднатонаш ҳам ҳастай. Аднатонаш дар иҷа кабути осмониш мондагӣ будай. Баъд ҳаст бо аз анаи намуд гулкалоно. барои халат беҳад хушрӯ меояд, ё ҳичи намешаванд. Сифатошон хубай. даи гулдуракш ҳаминед чӣ хеле евростил боре метава, рангакаш фасонак ҳаст бо аз анаи намуд. иҷа ино халати кӯдакида бо хушрӯтаракай сурати Мики Маус дора. Бо гул майдаҳак дора. Касе гули майда мехоҳад, гули майдашам ҳастай. Марҳамат 1 метр мегирен, 2 метр мегирен, иҷада шумода метиян. Чӣ хеле ки гуфтум, як барш 2 метр 10 ям хеле барш аҷоиб калони хушрӯ. Инаи поёнда боша бо квадратико ҳастай 2 ранг. Ино аллакай евростил да фасонан. Ина бинед поён будагио рулонош аҷоиб хушрӯ. Киртои примоям медузанд зимистона. Вайдам хушрӯи киртаи зимистона дам агар тайёр кунӣ, ё ин ки халат да халатҳои зимистона. Дар ҷа боша дӯстони азиз, анаи велюро ҳастай. Ино 45 сомон 3 метр шай нархаш. Якчанд намудай ҳамагӣ. Ҳами гулакоша мехоҳам нишон диҳам. Иям дар анамун якм ряди 012 корвони шаҳри Душанбеда фурӯхта мешава. Тарафи пажарка. Инами кадомеша дида истодаед, ҳамаш ҳамино велюран. Велюрои арзон 3 метрш 45 сомонӣ. Паплина рости гап медонистум арзонош ҳастай, вале велюра нав дидам ки ҳам хеле 3 метрш 45 сомонаям будай. Хулас агар дар кор бошад, анами аз ҳами велюро бамбуко нево велюро дар кор бошад, нависед барои савдо агар хоҳед.